сархати хабарҳо 4 миллион сомонии ҳуҷҷати нав барои овардани бензин дар Тоҷикистон. насби радарҳои худкор дар роҳҳои Душанбе. марди гумонбар дар қатли таксирони 28 сола боздошт шудааст. рӯз ба хайр бинандаҳои азиз, бо умеди сеҳатмандии шумо навиди бомдодиро аз Душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 6 феврал аст. аз 1 январи имсол ширкатҳои воридкунандаи бензин барои овардани ин навъи сӯзишворӣ бояд аз идораи Тоҷикстандарт шаҳодатнома бигиранд. Суҳроб Ашурзода, намояндаи Тоҷикстандарт, рӯзи 5 феврал дар нишасти хабарӣ гуфт, нархи шаҳодатнома зиёда аз 4 миллион сомонӣ пешбинӣ шудааст. соҳибкорон дар гузашта як далели афзудани нархи маҳсулоти воридотиро ба бештар шудани харҷҳояшон вобаста медонистанд. Хабарнигорон низ ҳамин масъаларо бо намояндагони Тоҷикстандарт дар миён гузоштанд. ин ба нархи сӯзишворӣ чандон таъсир намегузорад, ҷавоб дод Суҳроб Ашурзода. дар Тоҷикстандарт гуфтанд, шаҳодатнома барои овардани бензин бори аввал ҷорӣ мешавад. пештар танҳо воридкунандагони гази моеъ чунин санадро дастрас мекарданд. дар Тоҷикистон беш аз 10 ширкат ба овардани бензин машғуланд. ба иттилои масъулони Тоҷикстандарт, то ҳол Газпромнефт Тоҷикистон ва Орио Тиҷорат шаҳодатномаро барои овардани бензин дастрас карданд. дар шаҳри Душанбе насби пайгир ё радарҳои худкор оғоз шудааст, ки 19 намуди қоидавайронкунӣ аз ҷониби ронандаҳоро ба навор гирифта ба пойгоҳи ягона ирсол мекунад. чунин таҷҳизот дар роҳҳои Душанбе ва гирду атрофи он беш аз 6000 адад насб мешавад. дар ин бора хабаргузории Азия плюс аз қавли раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Душанбе хабар додааст. ба навиштаи ин расона, ҳадафи насби таҷҳизот таъмини бехатарии ҳаракат дар ҷодаҳо, кам кардани кормандони бедия ва ҳамин тариқ коҳиши дахолати инсонӣ дар ҳаракати нақлиёт будааст. чанде пештар Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, фармонеро ба имзо расонид, ки дар асоси он 30% кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ихтисор карда мешаванд. радарҳо дар чорроҳаҳо, терминалҳои мусофиркашонӣ, истгоҳҳо, даромадгоҳҳои шаҳр ва ҷойҳое ки равои мошинҳо зиёд аст насб мешавад. ҳоло дар шаҳри Душанбе ва Хоруғ лоиҳаи шаҳри бехатар амал мекунад ва он дар роҳҳо қоидавайронкунии ронандагонро аксбардорӣ карда дар як пойгоҳи муайян ҷамъоварӣ менамояд. дар асоси тасвирҳои қоидавайронкунӣ ронандагон ҷарима мешаванд. вазири корҳои дохилии Украина мегӯяд, бар асари тирборони нерӯҳои Русия дар шаҳри Херсон 4 ғайринизомӣ кушта шуданд. Ихор Клименко дар ин бора дар Телеграм хабар дод. вай навишт, ки як нафари дигар захмӣ шуд. ҳодиса рӯзи 5 феврали имсол рух додааст. нерӯҳои Украина дар моҳи ноябри соли 2022 шаҳри Херсонро аз дасти нерӯҳои Русия озод карданд. аз он замон то ҳоло Русия пайваста бо тӯбхона ва мушак ба шаҳр ҳамла карда, боис ба марги теъдоди зиёди ғайринизомиён ва тахриби зербиноҳо шудааст. ҳарчанд вақт дар пасманзари афзоиши нархи баъзе аз маҳсулот дар бозорҳои пойтахт, шаҳрдории Душанбе дар 4 ноҳияи пойтахт ярмаркаи фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалро баргузор мекунад. дар ин фурӯшгоҳҳои махсус асосан гӯшту равған, шакару орд, пиёзу картошкаву сабзӣ ва донагиҳоро бо нархи ба қавли мақомот то 20% поёнтар аз бозор мефурӯшанд. аммо бархи сокинон аз шеваи баргузории ин намоишгоҳҳо норозӣ буда, баръакс онро сабаби болоравии нархҳо номиданд. мақомот ҳамчунин иддаоҳоро рад намекунанд. мавзӯи баргузории ярмаркаи фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал дар нишасти хабарии Вазорати кишоварзӣ низ баҳс шуд ва ҳамкорони мо Иршод Сулаймонӣ ва Амир Исоев низ он ҷо ҳузур доштанду ин гузоришро таҳия карданд, ки ҳамроҳ мебинем. шуморе аз сокинони пойтахт аз шеваи баргузории ярмаркаҳои маҳсулоти кишоварзӣ аз сӯи шаҳру ноҳияҳои дигар дар Душанбе норозӣ буда, онҳоро сабаби болоравии нархҳо номиданд. вазири кишоварзии Тоҷикистон Қурбон Ҳакимзода шикояти сокинонро дуруст хонд ва гуфт: мумкин чунин фактҳоам бошад. баъзе нафарон бемасъулияти зоҳир карда, гарчанде ин мақсади худаш ташкил намудани ярмарка танзими нарху наво ва паст кардани он, шиддатноки паст намудани он дар бозорҳои шаҳри Душанбе ҳаст. вазорати кишоварзӣ мегӯяд, ин намоиш ва фурӯши маҳсулотро барои пур кардани бозорҳои Душанбе бо супориши раҳбари дастгоҳи иҷроии президенти Тоҷикистон ҳамроҳ бо барномаҳои фарҳангиву адабии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ташкил кардааст. ҳамин соли гузашта мо якчанд маротиба ярмарка ба муносибати ин ё он идҳои миллӣ ва ҷашнҳои давлатӣ дар шаҳри Душанбе ва дигар шаҳрҳои саноатии ҷумҳурӣ гузаронида шудааст.
нафи худашро натиҷаи мусбии худашро расондааст. локи чунин ҳолатҳо бошад, мо дар минбаъди оянда ки ин вазорат масъул аст, инро назорат мекунем, чунки ба шумо бо бисёртар аёнтар аст, чунки мардум мегӯянд. اما رجب میرزا تحلیلگری تاجیک زمان برگزاری یارمارکه‌ها در یک مطلب با نام چرا حکومت فقط غم دوشنبه را میخورد هدف و شیوه برگزاری آنها را به باد انتقاد کشید. در تاجیکستان هر سال در چهارباغ‌های شهر دوشنبه برای جشنگیری سده، نوروز، تیرگان، مهرگان و برگزاری عیدهای زردآلو، تربوز، خربوزه، کدو، سیب، انگور و جشنواره‌های دیگری بخش کشاورزی، نمایش و فروش دسترنج دهقانان نیز برپا می‌شود. وزارت کشاورزی میگوید در سال 2023 از سوی کشاورزان ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری بیشتر از 4962 تن محصولات ارزانتر از نرخ بازار پیشکش ساکنان و مهمانان پایتخت گردانده شد. ولی ساکنان میگویند این تجربه ها کامیاب نبودند. بینندگان عزیز، شما نیز باره به چنین یارمارکه‌ها رفتید و نرخ محصولات در آنجا موافق به جیب شما بود؟ حتما به ما نویسید. در شهر بختر مردی 35 ساله گمانبر به کشتن یک تاکسیرانی 28 ساله را بازداشت کردند. رئیست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان خبر داد که این فرد پس از قتل راننده تاکسی از جای حادثه غیب زده بود. این منبع گفته است که رستم جان رسولوف را همچون گمانبر بازداشت کردند. او زاده و ساکن جماعت بوستانقلعه ناحیه کوشانیان بوده است. حالا او در بازداشتگاه موقتی قرار دارد و نسبتش بر اساس ماده 104 کودکس جنایی یعنی آدمکشی پرونده باز شده است. در این اواخر این دومین حالت حمله و سوءقصد به جان تاکسیرانها بوده است. از این پیشتر مقامات خبر داده بودند که مردی را جستجو دارند که راننده تاکسی را با 5 ضربه کارد زخمی کرده بود. تاکسیرانی 23 ساله شرکت یک تاکسی زیاویدین بیکف روز 15 ینور در محله یکچینار پایتخت وقتی از مسافر پرداخت مبلغ راهگیرا را طلب کرد مورد حمله قرار گرفت. وضع سلامتی زیاویدین خیلی بد ارزیابی شده، برای طبابت او مبلغ زیاد لازم بوده است. از این را خانواده تاکسیران امکانی فروش خانه‌شان را بررسی دارند که تا او را معالجه کنند. بخش یک روزی تاریخ را همکارم خیرامان بقازاده تقدیمتان میکند که مهمترین تحولات تاریخی 6 فوریه را فرا میگیرد. 6 فеврали соли 1925 аввалин гурӯҳи милиса ба раҳбарии Абдулло Ёрмуҳаммадов аз шаҳри Бухоро вориди Душанбе шуд. Ёрмуҳаммадов комиссари халқии корҳои дохилии ҷумҳурии мухтори шӯравии социалистии Тоҷикистон гардид ва дар баробари мубориза бо ҷинояткорӣ дар таъқиби мухолифони ҳукумати шӯравӣ мисли босмаҷиҳо ҳам саҳмгузор шуд. баъди соли 2011 дар Тоҷикистон иди милиса рӯзи 10 ноябр таҷрил мешавад. аз соли 2019 андози сохтмон дар Тоҷикистон аз 5 то 18% зиёд карда шуд ва бар асоси қонунҳои молиёт ин соҳа аз имтиёзи пешинааш маҳрум гардид. қарор дар ҳоле қабул шуд ки дар Тоҷикистон афзоиши якбораи сохтмони манзил ва биноҳои маъмурӣ дар сатҳи ширкатҳои хусусӣ баромонда шуд ва ин афзоиш ба нархи манзил дар кишвари серҷамъият таъсири мустақим гузошт. 6 феврали соли 1948 донишманди тоҷик Бохшои Лашкарбек таваллуд шудааст ки дар наздики 66 соли умраш ҳам ба ҳайси донишманди шарқшинос дар пажӯҳишгоҳи шарқшиносии Фарҳангистони улуми Русия ва ҳам як ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар ин кишвар маъруф шуд. фаъолон ва мақомоти тоҷик мегӯянд ӯ дар баҳсҳову баррасиҳои масоили муҳоҷират дар Русия ҳамеша фаъолона ширкат ва аз мардум ва фарҳанги тоҷикистониён дифоъ мекард. ӯро 6 феврали соли 2014 дар зодгоҳаш ишкушин ба хок супурданд. имрӯз 1000 рубл ба 120 сомонию 10 дирам баробар аст. бар асоси қурби таъин кардаи Бонки Миллии Тоҷикистон $100 амрикоӣ ба 1095 сомонӣ ва 100 евро ба 1178 сомонӣ иваз мешавад. бинандаҳои азиз, шумо навидии бомдодиро тамошо кардед. навиштани назару пешниҳоди худро ба мо фаромӯш накунед. то фардо дар ҳамин вақт худо нигаҳдор.